Мо дуогӯем, ки моро Парвардигори нозанин ба чандин Наврӯзи дига Худо бирасонамону пешгоҳмоно кушода кина, душманомоно пиёда кина, ба тани дарманмон даво кина. Ин Парвардигор илтиҷо дорем, ки тавфиқа ҳамгомон кина. Ин меҳру маҳаббати ана ай нури маҳаббату диломоно мунаввар кина, пешгоҳмоно кушода кина, халқи моро тавфиқ бития, ба ҳамдигар дӯстӣ кина. Парвардигори нозанин илтиҷо дорем, ки халқи моро доим нигаҳ бидора, дар баландӣ хор накуна, пешгоҳшо кушода куна, душманошо пиёда куна, ба тани дарманшон даво куна, хокшон аз хоки поки пои Мустафо куна. Имрӯз камакак саломатиш гирифтеста. Ман боварӣ дорам, ки саломатиш бояд нағз мешуд. Баъди омадани мо ҳамин одам ғоибиш барои мо ҳама вақт ҳозир аст. Ағамы набинӣ, дастикамы набинӣ, пешгоҳ кушода, душмано кушода, ба тани дарма даво, хоки хок пок пои Мустафо. Хоҳ ағамы набинӣ, дастикамы ҳар кор ният ки хоҳ барои кор.